бигем ягон кас ягон пешниҳод кардагия проса ҳами хеле ҳаст. Ассалому алайкум. Мигратсиони гости буд. Қирғизистон, Қазоқистон, Тоҷикистон ва салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Мо имрӯз тасмим гирифтем ки комментарияҳои шуморо хонем ва ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Лайк мондана фаромӯш накунед. Нафарҳое ки дар Федератсияи Русия қарор дорен ё дар ягон ҷои дигар қарор дорен, агар шумо бихоҳем бинем ки ному фамилияи шумода патентон аннулировад шидагӣ ҳаст ё ки патент оригинал ҳаст ба номи шумо, номери WhatsApp меброяд, бинависонен, проверка мекунанд. аз баъзе сабабҳо патентҳоро аннулировад мекунанд, бисёри вақтҳо худтон бехабар мемонед. Муродшо нависондай. Ассалому алайкум акаи Сорбон. Дар бораи таможни союз чӣ гап шид? Бояд дар соли 2025 таможни союз мешид. аз соли 2024 бигем мо чандта видео дар ин бора дата кардем ва фаҳмондем ки дар бораи таможни союз дар омадани ҷумҳурии Тоҷикистон ягон информатсия нест. бигем ягон кас ягон пешниҳод кардагия проса ҳами хеле ҳаст, шидагӣ гузаштагӣ ҳаст, лекин гуфтушунид шидагӣ нест, ягон чи ба имзо расидагӣ нест. Муҳаммадов нависондай. Ассалому алайкум акаи Сорбон. ман ҳамаи штрафма через суд 100% споридам. Айросия омадам Тоҷикистон. вақте 3 моҳ истодам дар Тоҷикистон, рафтам обратно. Айросия гардондам, гуфтанд запрет дорӣ то моҳи мая. номам дар чорни списка ҳаст. марам дар 3 апрел депорт мекунанд. дар чорни списка боша агар ва ту ҳозир проблемаҳое ки пештар ба номат шидагӣ боша, агар номат биромадагӣ боша, ҳал накарда бошӣ, бале бародар. вақте ки ту меги ҳама чизом 100% буд, номат дар чорни списка боша, метавонӣ ки ба мақсад намояндагии вазорати меҳнат муроҷиат кунӣ ва тафтиш кардан мебароянд ин чиза. як нафари дигар нависондай. Ассалому алайкум. Мигратсиони гости буд. 16 ноябр омадам. метавонам ҳамин ҳози апрелда Россия равам. пеш аз соли нав агар ки шумо биромадагӣ бошен ҳамун моҳи ноябрда, бале. ба хотире ки баъди соли нав тағйиротҳо шидагиай, касе ки гости аз Россия мебирояд, баъди 9 моҳ ҳақ дорад ки вориди Россия бишавад. Ҷаҳонгиров нависондай. Салом акаи Сорбон. як каписар ба хизмат даъват мешавад. ягон қонун биромадагӣ нест. не, ягон тағйирот шидагӣ нестай. як каписар ба хизмат даъват намешавад. тамошобинони азиз ва гироми қадр, комментарияҳои шуморо бо далши мехонем. ҳозир як чизи дигарро хотиррасонтон кунам ки агар хоҳен ягон нафари шумо границаи Қазоқистон бирен ва одамои боварино кофтеса бошен ба дилпирии хитона, номерошон мебирояд. ин одамои боварино ки муанқатишон суҳбат кунен, айноми мо гап занед. Нурматов нависондай. Ассалому алайкум. ба Узбекистон паспорти пластикӣ қатъӣ гузашта мешавад ё ин қонун имзо шудагӣ нест? тақрибан 3 моҳ пеш дар ин мавзӯъ як гуфтушунид, як пешниҳод шид. Қирғизистон, Қазоқистон, Тоҷикистон ва Узбекистон бо монанд яъне паспортҳои пластикӣ ID корт мебирояд. мисол тамоми маълумотҳо дар дохили ҳамун ҳастай, бо ҳамун ID корт метавонанд ки без загранпаспорт вориди давлат шаванд. мисол Узбекистон ё Қазоқистон, дигар ҷойҳо, анами давлатҳои мақсад номбар кардаи мо. лекин ин ҳозир қонунаш ба имзо нарасида. ҳозир ҳамун загранпаспорт чӣ хеле ҳатмӣ буд, ҳамун хел истодагиай. Алиев нависондай. Салом. як бор ҷавоб те. амнистия шидай? не, амнистия нашидай. амнистияи муҳоҷиро дар назар дошта бошӣ, ҳозир шидагӣ нестай. Юнусов нависондай. Салом Сорбон. ман патент дорам. трудовой договор қатъӣ. официально кор мекунам. хона бирам 1 моҳ пас метавонам омада ё ки 3 моҳ пас. вақте ки официально кор мекунем, трудовой договор, патент, ҳама чиз 100%, регистратсия 100%, вақте ай Россия шумо мебироен, обратно рафтанда имконияти Россия дар омадантон зиёдтар. ҳамин чизам ба назар бигирем бародари азиз. барои ҳамин қонунӣ кор кунен, қонунӣ зиндагӣ кунен. савол бошад дар комментария бинависонен. саволҳои мақсад ҳар хела нав боша бо хубтара. ба хотире ки саволҳои такрорӣ зиёдтар, баъзе нафарода мумкини чиз маъқул набошад. зиндаву сарбаланд бошен. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.